Дӯсто ва ҳамватано, умедворам, ки хубу сиҳату саломатам бошед. Ростӣ, ман эфир баромаданӣ набудам, леки ба ҳар ҳол аз номи мавзӯъ фикр кунам, маълум аст. Ватанфурӯш ки аст? Ватанфурӯш мо ҳастем, ватанфурӯш ё ин ки пагондорои Тоҷикистон аст ватанфурӯш, Раҳмонов аст ба гирди атрофиш ватанфурӯш. Дар айни ҳол дар сарҳади байни Ӯзбекистону Тоҷикистон бизнес рафта истодааст, бизнес. Ва ира Раҳмонов намедона, ина ҳукумат намедона. Дар ҳолате ки ҳукумат надона, ки чӣ гузашта истодааст байни сарҳадош, ӯ чӣ ҳукумат аст аслан? Худаш чӣ ҳукумат аст? Ӯ мо мефурӯшем ватана ё ки Эмомалӣ мефурӯша қати ҳукуматиёш? Як печат задан, Тоҷикистон дохил шидан 500 сомон набоша, коронавирусай иҷозатат намета. Ҳозир дар айни ҳол шида истодааст, дар сарҳади инсоно мондагӣ, мехоҳанд Тоҷикистон бигзаранд, 500 сомон ставка, 500 сомон як печат задан. Баъд мебироянд, мегӯянд, ки мухолифо ватанфурӯшен, шумо ватана фурӯхтен. Имрӯз қонунҳои ватана шумо паданалато мефурӯшен ё ки мо фурӯхта истодем 500 сомонӣ? Мардуми Ӯзбекистон дар байни сарҳад мондагӣ, дигар худи мардуми Тоҷикистонам бо ҳаст дар дохилшон, худи бо мардуми Тоҷикистонам ҳаст. Дар Тоҷикистон карантину Эмомалиш мега, ки карантин, мо вирус надорем, карантин нест дар Тоҷикистон. Ҳамашон коғаз доранд, вирус укол кардагӣ коғазоша доранд дар дастошон. Даромад дар Тоҷикистон 500 сум ки нарха мондагӣ аст? Ки фурӯхта истодааст ира? Қонунҳои Тоҷикистона ман фурӯхта истодам ё ки шумо фурӯхта истодем? Ман ҳастам ватанфурӯш ё ки шумо ҳастем ватанфурӯш? Баъд мегарданд, мегӯяд, ки а мухолиф, ватана шумо фурӯхтен, шумо гирехтен, рафтен, ватана фурӯхта, ватана она савдо кардестан. Конститутсия, қонуни ватана пора пора карда, шишта дар ҳар ҷо усталча, баъзе военный форма, баъзе либоси милисагӣ фурӯхта истоданд. 500 сомон печат. Ҳозир аз Ӯзбекистон биромаданд бачаҳо манда, мегӯянд, дар Ойбек ҳастем, гузаштагӣ ҳастем. Бачаҳои Тоҷикистонам аст, ягон проблема надора, мега, Ӯзбекистон хуш келдингиз, яна келинг, раҳмат, ташаккур. Яъне ки бояд бая пиёла чой мора, мега, Ӯзбекистону тараф гузарон. Дар нейтралка мондагӣ ҳастанд, 500 сомон ставка. Охе, Раҳмонов, э ватанфурӯшо, шумо ҳастем ватанфурӯш ё мо? Ё паданалад як камера намемонед дар ҳамунҷа назорат кунед, вазоратҳо? Э охи падарро, як камера намемонед, ки унав солдати сарбозу, намедонам, срочник, рассрочникотона шумо назорат кунед? Баъд мега, Раҳмонов ай хабар надора, Раҳмонов ай дигариш хабар надора. Баъд мега, шумо мухолифо сиёсати Раҳмонова таҳқир накунен, гап назанен, мухолифат накунен, розӣ бошен. Дар ҳолате ки ин инсон наметавона ҳамун сиёсата бурда натониста истода, занак, кӯдак дар нейтралка мондагӣ, 500 сомони ставка коме дода истодааст, гузашта истодааст, Тоҷикистон дуромада. Шумо дар байни ҳамсоягарӣ кира шарманда карда истодед? Дар ҷомеа шумо кира шарманда карда истодед? Ватана, сиёсати Раҳмонова. Баъд мегӯям, мухолифа, шумо гап назанед, шумо розӣ бошен, шумо хаб кунед. То куҷо мо хаб кунем? То куҷо? Дар ҳолате ки 8 соат мешава истодагӣ аст уҷо одамо, 8 соат, 6 соат, 7 соат, 5 соат. Чор сарбози Ӯзбекистон чой карда бурда дар нейтралка вода додеста, ки нон оварда додеста ай бера. Сарбози Ӯзбекистон рафта аз ӯ тараф нон гирифта оварда дода истодааст дар дурун ки бихӯрен шумо хай то сар додан ша. Айби ки аст иҷа? Бозам Раҳмонов хабар надорад. Ман намедонам, бовар кунед дӯстои азиз, ман як хел вақт мешава ку чанд соат пеш дама занг зада буданд, гуфтанд ки дар ҳамон нейтралка мондагӣ ҳастанд мардум. Хоб, сарбози Ӯзбекистон боз занг задам, гуфтам ки чӣ ҳолат аст? Мега она ҳолиам истодагианд, чӣ ба Тоҷикистон сар намета инора? Чӣ гап аст? Хай майли, мега ина Ӯзбекистон, шаҳрванди Ӯзбекистон аст, дар дарнаш яддата, мисол 5-6-та 10-та. Вот мега 10-та дига шаҳрванди Тоҷикистон ҳам аст дар уҷа. Чӣ ба сар намета? Чӣ гап аст? 500 сомон ставка барои Тоҷикистон даромадан. Як инсон марг дора, мурда дора, худоӣ рафта истодааст, як инсон касалӣ дора, як хешаш касал аст, як дидорбинӣ дора дар ӯ тараф. 500 сомон ставка, яъне $50 ставка печат ки ту Тоҷикистон бидрой. Ман намефаҳмам дӯстои азиз, шумо чӣ баҳо метен аслан? Шумо чӣ гуфтанед дар ин ҳолат? Мо шарманда шидем дар байни, бовар кунед, дар ҳолате мега ки сарбози ӯзбек ба мо нон оварда дода истодааст дар иҷа ва ӯ тарафда чорта либосша мебинӣ, дилат месӯза. Ранги гадо ҳастанд либоси военнишон, гадо. Музоша намиқа кандагӣ каҷала лавош на ё блин, охи шумо чор гадо дар ӯ тараф 500 сомон ставка монда шитагӣ аст. Дар ҷомеа шарманда шидем, ба худо ку дар дунё шарманда шидем. Ай пушти нами сиёсати ҳароми як гуфти ҳаму гапо данғараги сука блядь. И қил ай қил, ғоз ай ғоз, мирғ ай мирғ. И сиёсата чӣ медонай твар? Нест ду дона камера дар ҳамҷа намезанад ки наму сарбоз ё ки намҷа кор мекардагира назорат кунанд ки чӣ шида истодааст дар уҷа. Чӣ бо одамо 5 соат исе дар у тараф истодагӣ аст? Паспортошон проблема дора? Не. Визаш проблема дора? Не. Чӣ проблема дора? Чӣ ба шумо 7 соат исура қапида истодагиен дар байни нейтралка? Баъзеш баргаштан рафтан Ӯзбекистон, тараф гузашта ё нангди сени тоҷик гуфта гаштан рафтан. Вот да раҳмати мардум баротон. На онатон монд, на гуфтиам гапо гуручуви гузаштагитон монд, ҳаматона ҳеоналарыңнисилани тоҷикла гуфта гаштан рафтан я барбар мардум. Ай нейтралка ай истодана. И паданалато ҷазир мекунанд номи тоҷик бад, номи Тоҷикистон бад. Ҷазира инай паданалато мекунанд. Инай чорта гишна, чорта гишна гадозодаҳо инай ё мекунанд проблемара. Бад номи тоҷик бад, номи тоҷикистонӣ бад, номи ватан бад, номи миллат бад. Кай гадо одам шида буда ки ин гадо одам мешавад? Кай, дар куҷо? Бовар кунед, хеле обидно аст да. Ман 10 бор аст ҳамин рӯз қариб занг зада истодам, 8-9 бор шид занг мезанам. Чӣ шид? Мардум гузаштанд, мардум аз сар додан Тоҷикистон. Хечон занг зада истанд, нест мега, нест. 5-6 соат, 7 соат мешава дар нейтралка истодагӣ мардум. То 500 суму гадо данати ту бояд Тоҷикистон нагзарӣ. Баи Тоҷикистон обод мешава? Баи Тоҷикистон пеш мерава? Чӣ нуқсон доранд? Бугу паспортошона нуқсон ша. Гап за, бугу инами нуқсон надора паспортот. Қабул намекунем. Ягон нуқсон надора, ягон проблема надора. Проблема 500 сум унаму гадора додан дар кор аст. Гадои сардоре ки дар ҳаму пост шиштагӣ аст. Бояд и бега ҷамъ кина пула, сменша биспора, бара дар гадои бологиш бо долия биспора, гадои бологиш моҳона ҷамъ карда дар гадои бологии дига бара биспора. Ӯ гадои бологӣ ай ҳамаи постҳо ҷамъ карда дар гадои Раҳмонов бояд бара пул биспора. Инами қадар кор аст. Обрӯи миллат давлата резондан партофтам. Ба худо қасам ку охи дигар нами сарват шидим рафтам дохи. Нашид. Нашид, ҳам қадар тоқат кардам. Телефона бите мегум гап занам қатъиям паданалат гап занам. Охи падар телефона намегирам, мо телефона ҷавоб наметем. Ох э ма дар ҳамҷа кутанта медровардам, ба худо дар пеш мебудӣ. Ҳамҷа мебудам. Ма дар Тоҷикистон мебудам ку меомадам намуд. Баъд мефаҳмидӣ ки телефона намегирӣ ё ки мегирӣ. Биги телефона пурсида истода мегум э командир, проблемаш дар чи аст? Нуқсон дора паспортошон. Ман гап намезанам. Хай бугу проблема дошта боша, бугу ки ака ина визат ё ина паспортат намешава, мо наметонем қабул карда. Инами ҳуҷҷатта ина алфавитиш хато аст, ҳамира рост ки биги биё. Ҳаму одам бифаҳма 8 соат наста дар ҳаму ҷа интизор шида. Ҳама 100% 500 сум додан дар кор аст. Бо гап намезана. Проблемара бугу мегум чи аст мушкилӣ? Мушкилира гап зохи бифаҳмам. Мо гап намезанем телефон қатӣ. Ай онай тровбара гуфтам. Мараз блядь кончини. Ба худо ку ватан дар пеши ҷомеа дигар инсоно ку мо тоҷикистониёра барои чӣ шум мебинанд, барои чӣ бад мебинанд мора, барои чӣ нафрат доранд, барои чӣ пас нигоҳ мекунанд дар мо, барои ки мо ҳам хеле маразо дорем дар ҷомеа. Мо ҳам хеле мараз дорем дар ҷомеа. Барои нами обрӯи миллат паст аст, барои нами дар дигар ҷоҳо барои миллатаку ба як чашми бад нигоҳ мекунанд. Ба худо қасам барои нами миллата ба чашми бад нигоҳ мекунанд. Фикр мекунем баъди ӯ мерава ҳамаи ҷурошда нақл мекунанд. Ӯ мегарданд мераванд ҳамун 30-40 нафаре ки гаштанд мераванд я онаи тоҷикди мегӯянд намуҷа рафта ҷурошда. Нест, проблема нест, проблема 500 сум аст. Е онаи бу тоҷикди мегӯянд. Е мегӯяд 10 соат дар уҷа шиштем ждат кардем, намемона, фақат пул требовать мекунад гадозодаҳо. Тамоми камерара бурда дар кӯчаи Раҳмонов барои ҳимояи Раҳмонов начаспонед, камтарак дар постотон, дар сарҳадотон ҳоли аҳволи сарҳада бинед. Ҳамун сарҳад аст, ҳамура шумо сарҳади мегед. Оғили мо аюда хубтарай, ҳаму ҳам сарҳад чидааст. И тараф сарҳади Ӯзбекистона бибинед, ҳадди ақала э ноширгитон шава ба худо. Ди гадозодора чӣ бугӯй охи? Барои чӣ ман навора кардам? Рости гапа бугум. Барои ки обиднаш дар сари аст ки мо мардумаку бад мебинанд дигар инсоно. Нафрат пайдо мекунанд дар миллат, на ин ки дар чор ахмақи гадозода, дар миллат. Неми ҳар ҷое ки шумо биред, агар политсияи ҳамун давлат шуморо ғам бита, шумо ҳамун ҷара шум мебинед. Ё ки ин ҳолате ки ҳаст ку, бовар кунед, нафрат ба миллат мекунанд, нафрат ба тоҷикистонӣ мекунанд, на ин ки чор гадозодада нафрат кунанд. Барои ҳамин просто ку тоқат карда наметавонед. Наход модарош истодагӣ бошанд дар ҳамун ҷа. О, мо меқапем, месем то 500 сомонӣ, на танҳо ёра сар наметем. Мегӯянд Тоҷикистон ба пеш, ба пеш, ба гадоӣ ба пеш, ба талбидан ба пеш, гадоҳо ба пеш. Чортонаму гадо ба пеш. Шиштагием посту мост када ба хитона. Давлат гуфта. Дунё мега признават кардаги аст давлата. Она Толибан признават кардиста. И дунё дигар гуфти ҳаму гапо. Аробаша гум кардаги дунёи ҳозир дар ин момент. Инам хеле аз дӯстои азиз. Ман ин навора кардагим просто обидно намехостам ки миллати мара тоҷикистониро ё ки номи Тоҷикистон паст шавад. Просто медонед чанд бор? 4 5 не шашим бор ман худам занг задам. Я 2 бор худам занг задам, я 4 бор во занг задан, 6 бор. Ҳолиам дар ҳамуҷа истодагианд, да? Проблема дар сари аст ки ҳолиам дар ҳамуҷа истодагианд. Ай саҳар боз. Представить кунед, ай саҳар боз. Соатҳои намедонам 10 ҳамуҷа даромадагӣ бошанд, агар 9 10 то ҳозира истодагӣ ҳастанд. Ака бибинед Тоҷикистон дар соат чанд шид? Соат 6 шид. Дар Тоҷикистон соат 6 шидеста. 5 гузашт. Ине то ҳозира дар намуҷа истодагӣ. Я барбараш гаштан рафтан ай раҳошон. И чӣ давлатдорӣ аст? И чӣ давлатдорӣ аст? Чӣ кор кардестен шумо? Нам сарҳади Узбекистон Ойбека ю тарафи Тоҷикистон. Дар нейтралка як камера нест ҳамуҷа назорат кунанд ки чарои одам истодагӣ аст, чанд минут бояд беста. Чаро иҷа одамои пул додестанд, даромадагӣ, кабинет даромадагиё баромада рафтестанд, у тараф мегзаранд, одамое ки намедроянд, пул надоранд, намегзаранд. Ҳузур дӯстои азизам, просто ко як хел вақт мешавад, хеле камтарак чӣ мешавӣ меравӣ. Камтарак меброи меравӣ да ай худа. Вақти аҳвола мебинӣ, вақти и ҳолата мебинӣ ку по-любому ку ай худа дига берун мешавӣ. Ки шарманда кардан мо миллата, шарманда кардан ватана, фурӯхтан ватана. Ватана мо нафурӯхта истодем. Ватана унаво фурӯхта истодан, қонуна унаво фурӯхта истодан. Агар ту ҳар ҳолат бошӣ набошӣ, 500 сум бите ворича. 500 сум бите унам гадозодада ворича. Фарқ надорад ту кисти, чисти, ту чӣ кор мекунӣ, ту вируси, вирус нести, касали, ту созӣ, фарқ надорад. 500 сум бите ватана фурӯхтестанд. Дар 500 сомон ватан фурӯхтестанд во. Баъд моро меган ватанфурӯш. Мо не, ватанфурӯшо унаҳа дар дурнотон шиштагӣ аст. Унаҳа о қонунда оина шиша сиё кардан ман аст, не ки пул шабте 2000 сомон бара сиё ку. Мо фурӯхта истодем конститутсияра ё ки ҳо наву раҳбаротон фурӯхта истодааст. Ватанфурӯш мо нестем. Ватанфурӯша наво ҳастанд ки пул қати савдо кардестанд. Конститутсияи Тоҷикистона, сарқонун, қонунҳои Ҷумҳурии Тоҷикистона пул қати савдо доранд имрӯз. Қонун бироварда ва пул шабите кадам бигӣ ура тара ҳичи намекунад. Ӯ қонун тара действовать намекунад. Имрӯз қонун амо не, қонун анаво фурӯхта истоданд. Ватан амо не, ватана Эмомалӣ қати лашкарош фурӯхта истодааст. Моро ватанфурӯш нагем. Ватанфурӯш наҳа истодагиай дар пешот. Ин ҳами хел гапо. Бихезен ҳукуматдоротон. Сарҳадора назорат кунен, занак, гудак, мардак 8 соат, 10 соат дар сарҳад дар нейтралка нашинанд. Чӣ ба шиштаистан ё чӣ ба иҷа 8 соати синаи мардако истодагиянд. Отвечать кунанд, патинут кунен сардори постотона ва гуфтиам гапам таможниё рамаша ҷавоб битандари. Мо шарманда шидан намехоҳем дар ҷомеа. Мо шарманда шидан дар пеши ҳамсоя давлат намехоҳем. Мо намехоҳем ҳамсояҳо нафрат ба мо дошта боша ай пишти шумо гадозодаҳо. Баймед ки базантон тиллои гӯшвор мехарем гуфта 500 сомон требовать карда дар уҷа шитен день рождения начальникай 1000 сомон бите. Шумо гадозодаҳо ай пишти шумо мо намехоҳем ватани мо обрӯи миллати мо поён шавад. Ва ман медонам ки шумо қанчиқзодаҳо тамошо доред. Биброен назорат кунен, патинут кунен, чӣ ба ай саҳариси ай границаи Ойбек нагзашта истодан одамо. Чӣ ба намегзаранд? Чӣ ба дохил шида натониста истодан тараф? Сабаб дар чӣ аст? Ва ман дальнейший ку ира ман до конца мебарам. До конца мебарам ку мебинем ку шумо чанд суми пул кор мекунед аюҷа. Шумо наметонед назорат карда. Май тарафи Ӯзбекистон назорат мекунам шуморо. Ку шумо чӣ кор мекунед айҷо? Ку дар рӯз чанд одам мегзаронед? Чанд сум пул кор мекунед дар уҷо? Мирен ай ҳолтона. Туф дар рӯи шумо ба худо. Обрӯтона фурӯхтен, ватана фурӯхтен, миллата фурӯхтен, номуса фурӯхтен, тоҷикира фурӯхтен шумо. Пул гуфта ку зантона фурӯхтен шумо. Зантона фурӯхтагиен пул гуфта. Миллата фурӯхтагиен пул гуфта. Ватана фурӯхтагиен шумо. Ба худо қасам, айб аст дар ҳолате ки сарбози Ӯзбекистон нон биёра бита, бо раҳм куна дар байн бидагиё нон биёра бита. Аз уҷа, аз ӯ тараф салат нон харида биёра бита ки бихӯра, гишна набестен то Тоҷикистон қабул кардана. Ва шумо чор гадозодаҳо дар уҷа, дар ӯ тараф шиштагӣ. То ё пул ната шумо қабул накунед. Бишинен дар ҳамуҷа. Почотон кандагӣ, берсиётон кажела шидагӣ. Шумо тваро ма видеотонам дорам дар иҷа. Ҳолаттона видеошам дорам. Гребонотон кандагӣ, телпакотон, кажела шапкотон. Ай пешотон одам бигзара, биниша маҳкам карда мегзара. Шумо ак бо посбон шиден шумо. Шумо ватанбон шиден, таможини шиден. Эй мренаи рустона гадо. Ол ман бо видео манзарат. Саломат бошед дӯстои азиз. Худо нигаҳбонтон. То ман имрӯз навор карда набудам, не ки баъди амира дидан хай навор кардам. Рӯзи душанбе иншоалло худо хоҳа барнома ҳаст, дохил шавем дар барнома, подписат дар канал. Рӯзи душанбе барномаи мо ана ки ин барномаи мо мо миллат. Ин рӯзи душанбе, ин рӯзи душанбе мо миллат, мо миллат. Чаро қаҳрамономона мефурӯшем? Чаро лидеромона мефурӯшем? Баъд аз мурданаш баъд эмон ба ӯ дорем. Ин барнома ман дар ин бораам гуфтаниҳо дорам ва дар охири барномаам гап мезанам. Дохил мешен, и даф мо суҳбат мекунем. Чаро мо қотила дар сармон мебарорем, қаҳрамон месозем, қаҳрамономона мекшем, баъд аз мурданаш баъд мегӯем ки қаҳрамони зур буд, китобоша то имрӯза баъд истифода мебарем. Дар зиндон Абу Ҳанифара мекшем, ҳамхел аст, бобомон дифоъ намекунад, бобокалономон дифоъ намекунанд, наслҳои форс дифоъ намекунанд, баъд аз мурданаш мазҳаби ӯ гуфта рафтан мегиранд. Мо дар мазҳаб, дар зиндагиш ӯра зиндон кард, золимо куштанд. Ин ҳафта барномаи мо анами мавзӯъ аст. Саломат, сарбаланд, хонобод бошед. Худо нигаҳбонтон ҳамватанои азиз. Назорат кунен, ин хеле ҳайвонзодаҳоро намонен ки обрӯи ватан ва миллати моро ку паст кунанд. Кӯшиш кунен ёра сахт биқапен. Ки ин хеле қанчиқзодаҳо набояд кор кунанд дар ӯ хеле ҷо. Ки шарманда дар пеши ҳамсоя давлатҳо набошем мо. Нафрати ҳамсоя давлатҳо сари мо миллат набошад, сари тоҷикистонӣ набошад. То рӯзи душанбе худо нигаҳбонтон.